салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо анҳамехел як намуд печени тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин печени ба мо лозим аст сгушонка варёнка, орд, маска, шир, разрехетел ва каме шакар. Дар аввал мо каме шакарро гирифта бо маска якҷоя мекунем. Пас он ширро мерезему боз якҷоя мекунем. хубтараш бо даст якҷоя мекунем. баъдан ордро рехта аз болояш разрехетел мерезем 10 грамм, ними разрехетелро ва хамирро тайёр мекунем. печени хело камхарҷ ва хело бомазза аст. ҳатман тайёр кунед. хамир каме мулоим бояд бошад. ман ҳамин хел хамирро гирифтам. ба зулачҳои майда тақсим мекунем. боз мо дар ин ҷо хостем ду намудро нишон диҳем. яктоаш бо шакар, як намуди дигараш бо сгушонка варёнка. хеле каме шакар мепошем ва мепечонем. бо ҳамин шакл мепечонем. пас он қад мекунем. мумкин бисёри одамҳо битонанд ин шаклро ва аз мобайнаш ҳамин хел бо корча мебурем ва шакли дилро мегирад. дуюм намуде ки гуфтам, ман ҳамин хел сгушонка варёнка меандозему ба монанди булочкаҳо ҳамин хел мепечонем. ва ба шакли дилбудааш боз каме шакар мепошем. дар тафтон ба муддати 25-20 дақиқа мегузорем. ман ҳамин хел тайёр шуд. дӯстони азиз, ҳатман дар канал подписатсия кунед, лайкро фаромӯш накунед. ба ҳама иштиёитон то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. раҳмат ки бо мо ҳастед.